бинандагони азизу арҷманд ва мухлисони риштаи бадминтон, гузоришҳои мо аз ҷараёни мусобиқаи байналмилалӣ, мусобиқае ки бо иштироки 6 кишвар сурат гирифта истодааст давом меёбад ва ин лаҳзаҳо мо ҷараёни рақобати варзишгаронеро пешниҳоди шумо мекунем ки дар рақобатҳои инфиродӣ миёни бонувон иштирок мекунанд. Мария Маслянова аз кишвари Қазоқистон аст ва ҳарифи ӯ варзишгари мо Омина Охунқадамова мебошад ва ин лаҳзаҳо ин ду бону албатта бо ҳам рақобат хоҳанд кард. ёдовар мешавам ки дар ҷараёни рақобатҳои бисёр ҷолибу дидание ки мо то ҳамин лаҳза шоҳид шудем дар чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ оид ба бадминтон миёни наврасони то 17 сола, дар бештаре аз ҷуфтҳо варзишгарони кишвари мо бо намояндагони кишвари Қазоқистон рӯбарӯ шуданд. чӣ тавре медонем кишвари Қазоқистон хело давлати пешрафта дар риштаи бадминтон ва умуман дар соири варзишҳои дигар ҳам ба ҳисоб меравад. аз ин хотир ба варзишгарони мо ҳам албатта муқобилияти арзанда нишон додан ба онҳо андаке мушкил аст, аммо дар ҷараёни он бозиҳое ки қаблан мо дидем ба варзишгарони мо муяссар шуд ки бисёр бозиҳои баробар ва хело ҷолибро нишон диҳанд, махсусан дар рақобатҳои ҷуфтҳои омехта Муҳаммад Саид Салимов бо Мафтуна Шарипова бар муқобили Ибрай Байкен ва Дарья Бриткова бисёр арзанда бозӣ карданд ва чанд лаҳза пештар аз ин бошад Ҷамолиддин Салимов дар рақобат бо Кирилл Тен ҳунарнамои хубе нишон дод, аммо дар лаҳзаҳои охир мағлуб шуд. ҳисоби умумӣ дар сетҳо 2-1 ба фоидаи Кирилл Тен буд ки мо як рақобати ҷолибу диданиеро воқеан ҳам бо иштироки онҳо тамошо кардем. ва акнун тибқи навбат боз варзишгарони дигар рақобатҳоро давом медиҳанд. ман аз корте ки мо гузориши худро пешниҳоди шумо карда истодем инҷо бештар маҳз рақобати варзишгарони кишварҳои Қазоқистону Тоҷикистон дар нақша гирифта шудааст. аз ин хотир фикр дорам шумо низ бинандагони гиромӣ ҷараёни ин рақобатҳоро метавонед аз назди телевизионҳои худ дур нашуда бо иштироки варзишгаронамон бубинед ва ҳамзамон рақобатҳои бисёр арзандаву ҷолиби онҳоро бар муқобили яке аз дастаҳои пешсаф дар минтақа яъне Қазоқистон метавонед тамошо карда хулоса барориҳои худро дар мавриди гӯем ҳунарнамоии ин варзишгарон дошта бошед. лаҳзаи гарм кардани бадан хотима ёфт ва варзишгарон акнун тайёр ҳастанд ки рақобатро оғоз кунанд. хуб, чӣ тавре мебинед дар умум 4 нафар доварон рақобатро қазолат мекунанд, довари асосӣ ва ҳамчунин 2 нафар довароне ки аз паси варзишгарон қарор доранд ва 1 нафар довари дигар ки дар рӯ ба рӯи довари асосӣ аст ва ҳамчунин дар баробари онҳо боз нафаре ҳам ҳаст ки ба ҳисобу китоби дақиқи рафти имтиёзҳои ба даст меовардаи варзишгарон машғул мебошад. зарбаи иҷрокардаи варзишгари кишвари Қазоқистон бисёр қавӣ буд, аммо андаке хато рафт. Мария Маслянова дар ҳамон лаҳза ба иштибоҳ роҳ дод, аммо зуд ҳисобро баробар мекунанд 2-2. бисёр хуб, албатта дар ин гуна лаҳзаҳо расиши андаки тӯб ба тур ҳарчанд ба назар мерасад, вале он берун аз қоида нест. боз як имтиёзи дигарро варзишгари мо Омина Охунқадамова аз худ мекунад ва ба ин тартиб ҳисоб 2-5 мешавад ин лаҳза. سه بر 6 ҳисоб аст дар ҳамин лаҳзаҳо.
аут ва имтиёзи навбатӣ ҳам аз сӯи варзишгари мо ба даст оварда мешавад. нагуфта намонад ки бинандагони гиромӣ дар умум дар 4 корт албатта баргузории рақобатҳо дар нақша аст, вале чӣ тавре мебинем дар кортҳое ки ҳампаҳлӯ бо корти дуюм аст, бештаре аз рақобатҳо зуд хотима ёфта истоданд. онҷо дар муддати начандон вақти зиёд яке аз варзишгарон нисбат ба ҳарифи худ бартариашро таъмин карда истодааст. ҳисоб 4-9 ба фоидаи варзишгари мо аст. омина ҳоло дар лаҳзаҳои аввали сети якуми рақобат натиҷаи бисёр хуберо дар даст дорад. ҳисоб инак 4-10 шуд акнун. ин лаҳза акнун натавонист тӯбро аз тур гузаронад омина Охунқадамова. ба ин тартиб аввали шуда имтиёзи 11-умро дар сети якум чӣ тавре мебинед варзишгари мо ба даст меорад. ҳисоб 5-11 аст ҳоло ва андаке акнун вақт барои аз нав тайёр шудану идома додани рақобат ба варзишгарон ҷудо карда мешавад. ҳоло нагуфта намонад ки ғайр аз варзишгарон аз кишвари мо, инчунин варзишгароне ки аз кишварҳои Эрон, Узбекистон, Муғулистон, Қазоқистон ва Қирғизистон ташриф оварданд, онҳо ҳам дар ҳайатҳои бисёр мукаммал ҳастанд. ҳатто мо дида истодем ки кишвари Қазоқистон ҳайати наврасони то 15 солаи худро ҳам ба ин мусобиқа сафарбар кардааст. онҳо дар баробари дастаҳои дигаре ки дар мусобиқа иштирок карда истоданд ҳунарнамоии худро нишон медиҳанд. яъне аслан ин мусобиқа байни наврасони то 17 сола аст, вале бар иловаи ин тими Қазоқистон боз ҳайати наврасони синну соли поинтарро ҳам овардааст, то ин ки барои онҳо як таҷрибаи хуби байналмилалӣ шавад ва дар идома, яъне дар назар дорам барои солҳои баъди ин метавонад кӯмак кунад ҷиҳати ҳунарнамоии хуб дар мусобиқаҳои дигар. бадминтон бинандагони гиромӣ таърихи бисёр қадима дорад. он беш аз 3000 сол мешавад ки барои инсоният маълум аст, махсусан дар кишвари Ҳиндустон ки чун ҳисобида мешавад маҳз ибтидо он ҷо пайдо шудааст ва баъдан ин намуди варзиш ки бо номи пуна маъруф буд миёни сокинони маҳаллии кишвари Ҳиндустон, аз ҷониби англисҳо, яке аз афсарони англис ки дар Ҳиндустон кору фаъолият мекард, мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт ва баъдан ин намуди варзишро ба Британияи Кабир бурд ва дар асри 19 он бисёр хуб ривоҷ пайдо кард миёни сокинони маҳаллии Британияи Кабир ва баъдан аввалин қонунуқоида тартибу низоми баргузории мусобиқаҳои риштаи бадминтон ҳам аст дар ҳамин кишвари аврупоӣ таррезил карда шуд ва инак мо агар ба солҳои охир аҳамият диҳем, пас мебинем ки чӣ гуна ин риштаи варзиш дар сартосари дунё паҳн шудааст, ҳатто ба барномаи бозиҳои олимпӣ ҳам дохил мешавад. аз соли 1992 ин тараф дар бозиҳои олимпӣ хуб ҳам рақобатҳои инфиродӣ, ҳам рақобатҳои ҷуфтӣ сурат мегиранд ва боз ба наздикӣ рақобатҳои ҷуфтҳои омехта ё ба истоҳои маъруф микст ҳам илова карда шуд. бартарии бисёр хуби худро нигоҳ дошта истодааст варзишгари мо Омина Охунқадамова. инҷо ҳоло ҳисоб 10-16 ба фоидаи Омина аст. андаке акнун зимни иҷрои зарбаи навбатӣ ба хато роҳ дод. ҳисоб 11-16.
ва зимни баргардонидани зарбаи ҳариф варзишгари кишвари Қазоқистон Мария Маслянова иштибоҳ мекунад. туб ба ракеткаи ӯ ҳарчанд бархӯрд, аммо аз удаи баргардонидани зарбаи ҳариф Мария набаромад. ҳисоб 12-17, тафовут 5 имтиёзро ташкил медиҳад. омина ин лаҳза акнун боз зарбаашро каме қавитар иҷро кард ки дар натиҷа мо дидем туб аз корт берун шуд. оҳиста чӣ тавре мебинем намояндаи кишвари Қазоқистон фарқи қаблиро коҳиш дода истодааст. ин андаке хатарнок аст барои варзишгари мо, вале ба ҳар ҳол инҷо худи Мария ҳам ба иштибоҳ роҳ медиҳад. боло имтиёз ба фоидаи ки навишта мешавад? Ба фоидаи Мария аст албатта. ва ҳисоб ҳам баробар шуд, 18-18. бибинед акнун дар охири сети якум омада ба Мария муяссар шуда истодааст ки ҳатто дар ҳисоб ба пеш ҳам барояд. инак 19-18 шуд. боз як зарбаи дигари қавиву дақиқ аз ҷониби Мария Маслянова ва ба ин тартиб ҳисоб 20-18 мегардад. андаке ба омина акнун лозим аст ки ҳаракат кунад. ӯ бартарии зиёди худро аз даст дод ва як имтиёзи дигари ҳариф боиси хотимаи ёфтани ин рақобат мешавад. мутаассифона ҳамин гуна ҳам шуд. дар охир омада бисёр хуб ҳаракат кард варзишгари кишвари Қазоқистон Мария Маслянова ва тавонист ки бо ҳисоби 21-18 дар ҷараёни сети якуми рақобат пирӯзӣ ба даст орад. ба ин тартиб ҳоло сети якум ҷанбаст мешавад. омина ҳарчанд хело хуб шурӯъ кард, аммо дар охир омада омина Охунқадамова бартарии худро нигоҳ дошта натавонист ва Мария Маслянова ба ин тартиб сети якумро ба фоидаи худ ҷанбаст мекунад.
حالا ما گزارش خود را از جریان ستی دومی رقابت ورزشکاران دوام میدیم و بینندگان گرامی یادآور میشوم که ستی یکم رو ورزشکاری ما آمینه آخون قدم و بسیار خوب آغاز کرد و تا به لحظه آخری آن برتری معینی هم داشت در برابر حریف، ولی در آخر آمده شاید کم تجربگی باعث بر آن شد که آمینه امتیازهای مهم را از دست دهد و حریفی او 21 بر 18 ظفر یافت. خوب در آغاز ست دوم چطور میبینیم ورزشکار کشور قزاقستان بازم صاحب برتری شده است ماریا مسلیانова و آمینه باشد اکنون اولین امتیاز خود را به دست آورد. حساب حالا 1 بر 3 است به فایده ورزشکاری قزاقستان. تفاوت امتیازی حالا در آغاز ستی دوم بسیار بزرگ است با فایده ورزشکاری کشوری قزاقستان ماریا مسلیانова. اینجا اکنون توپ از همان منطقه معین شده بیرون برآمد. حساب 2 بر 7. ضمن بها دادن به افتش نمین توپ بدمینتون اندک اشتباه از سوی آمینه صورت میگیرد در درصد آن که درست تشخیص کرده نتوانست در همون لحظه که اوت واقع می شود یا نه. در نتیجه دیدیم که توپ به داخل کورت رفتید و امتیاز از جانب ماریا مسلیانова به دست آمد. گفتن هموند که بینندگان گرامی روزهای اول در مسابقه چمپیونات منطقوی آسیای مرکزی و با بدمینتون میان نورسان رقابت‌های دسته‌ای صورت میگیرند. امروز هیئت دسته یکم تاجیکستان بر مقابل ورزشکاران کشور قزاقستان رقابت کرده ایستادند. ابتدا رقابت‌های جفت‌های آمیخته بود، بعدا رقابت‌های انفرادی میان پسران، حالا باشد رقابت انفرادی میان دختران، بعد از این باز رقابت های جفتی صورت میگیرد بین پسران و بعدا باز رقابت های انفرادی مثلا رقابت های جفتی بین دختران. سپس در روزهای بعدی ما شما را باز رقابت های انفرادی هم با اشتراکی ورزشکاران انتظار هست که اگر جریان گزارش های ما رو پیگیری کنید میتوانید دایر به این رقابت ها و چگونه خاتمه یافتن آنها هم اطلاع ضروری پیدا نماید. خب بالا اشاره می شود که در همین توپچه بدمینتونه که با اون بازی میکنند آن رو در بعضی از اصطلاحات دیگری خاصی این رشته ورزش والان هم میگویند. مشکلی پیدا شد و از این خاطر ماریا مسلیانова خواهش کرد تا آن را عوض کند.
дар идомаи рақобат дар сети дуюм чӣ тавре мебинед, тафовут хело ҳам бузург шуд. ҳоло 3-19 варзишгар аз кишвари Қазоқистон соҳиби бартарӣ аст, Мария Маслянова. боз як зарбаи дақиқи дигар ба ин тартиб чӣ тавре мебинем бинандагони гиромӣ, рақобати мазкур ҷамъбаст мешавад. 3-21 дар сети дуюм зафар меёбад ин маротиб бисёр ба осонӣ варзишгари кишвари Қазоқистон Мария Маслянова. ҳисоби умумӣ 2-0 ба фоидаи ӯ шуд, агарчанде дар сети якум Омина Охунмуқаддам ва бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ва онҷо ҳисоб 18-21 буд, яъне Омина хело муборизаи ҷиддӣ бурд, аммо дар сети дуюм чӣ тавре дидем варзишгари кишвари Қазоқистон бисёр ба осонӣ зафар меёбад ва ҳисоби умумӣ ба ин тартиб 2-0 ба фоидаи ӯ аст ва боз як варзишгари мо дар рақобат бо намояндаи кишвари Қазоқистон инҷо ноком шуда истодааст.